ассалому алайкум тамошобинон ва ҳаводирони канали мо. имрӯз барои шумо папленое ки 150 сомон буданд распродажа қати 100 сомонӣ гилои новинка марҳамат бибинед, вибр кунед. қолаби аждаҳораи сангш хамелеон, санги хамелеони тозаҳай ина марҳамат бинед, чанқа ё фасонан зуран. ина гули рамашка меган, ира чӣ меган? шумо дар комментария бинависед. ина пока як камтари дигаш мондагиае ба дараҷаи оли зуран. ина марҳамат бибинед, гулошонам новинкан, баъд сангошон, баъд санг хушрӯ задагиае, санг хушрӯ задагиае, ягон майда камбудӣ надора. ин санги ё намереза, сангошон намереза, ҳар ҷое буд кардагиянд, сӯхтагӣ тайёр. марҳамат шумо заказ кунед, чизои маъқултона барвақттар бигиред. баъд нехе дилча ҳам дора, қолабиш, қолаби аждаҳорам аста, кешам набуд ина бо овардем. ина марҳамат, чизое ки ина марҳамат бибинед, ҷое ки шумо мебинед, ин чизое ки шумо мебинед, заказ кардем набуд. на ҳозир просто як донаи ду донаи ҳаст. ин чизое ки шумо мебинед 100%, ҳамаш материал дубайский якум сортан, дубайский якум сортан. ҳар чизе ки шумо заказ карда будед, чизе ки шумо заказ карда будед, анамо чизора мо бо кофта кофта барои шумо ёфтем. сангошон ҳамаш санги хамелеоне, хамелеони тозаҳай. ина бибинед, вақте ки ира шумо мепӯшед, блескаш бисёрай. кадоме кӯдаме ки блескда ҳавас доред, ман боло мегирам ки шумо ҳамаша бинед. бисёр гап задем ки кушода чикен ё кушода партуфтагиста. ина марҳамат бинед, дигар гап намезанем ки кушода партуем. ина марҳамат, фақат шумо скриншот мекунед, мепартоед, скриншот мекунед, мепартоед ки ҳамин чиз мода дар кора. ина марҳамат, мо чанд қад тонистем кушода партуфтем ки шумо гулошона хушрӯ бибинед. фақат кори шумо чиям, фақат мегиред, скриншот мекунед, мепартоед. ман барои чиёра шумода партоистам ки ё ҳамаш якум сорта. шумо дили пирқатӣ метавонед ки заказ кунед. чизе ки шумода мепартом якта, дута, сета мондагиае. барои ҳамо шумо метавонед ки сразу заказ кунед, сразу. инами гулое ки набудан ҳозир ҳастанд. марҳамат, хайҷа гул бисёрай. не чизе ки ҳастай дидем. на марҳамат, ёшам ҳар ҷое буд фасоне хушрӯ оҷада ҳастай. анахел гули кабучам ҳастай. ай обшик агар ҳамаша сёмка кунем чӣ намераса, бо вақтам бисёри бад мерава, видео бисёри бад дароз мешавад. марҳамат, ҳамин як 50 донаи дига мондагиае, метавонед ки сразу заказ кунед. чизои дар коритона папленое 150 сомон, 100 сомон харидорӣ кунед. боқи сарбаланд обод бошем. видеоҳои ояндаи моram тамошо кунед. худоҳофиз.